Ассалому алайкум, ман Хаджибаева Зарина. Дарси имрӯзи мо чӣ гуна тартиб додани шапкаи YouTube ва загрузид кардани видео ба YouTube канали худ. Дар дарсҳои гузашта мо ҳамроҳи шумоён чӣ гуна тартиб додани почта ва пур кардани профили YouTube каналро гуфта гузашта будем. Мана дар инҷо чӣ ки достед, значоки YouTube канал дорем, номи YouTube каналро гузоштем ва инчунин коротки ссилкаашамро ҳам мондем. Анакнун мегузарем ба шапкаи YouTube канал. Инро чӣ гуна карда мешавад? Мо барои ин управление видео ҳаст, дар инҷо қаламча ҳаст, пахш мекунем. Ҳангоми пахш карда дар боло значок ҳаст. Вақте ки зер мекунед мани плашадки ёни значокро, мебарояд сделать фото. Шумо метавонед сурат гиред, шумо метавонед загрузид фотографии с устройства. Ман пахш мекунам загрузид фотографию с устройства. Мана дар инҷо ман аллакай загрузка кардам, аз интернет вариант гирифтам. Манинро ман мемонам. Анакнун вақте ки агар шумо бинед маъқул бошад, мана мегузарем, сохранить мегӯем. Сохранить. Ҳангоми сохранить кардан, баъд баннератон дар инҷо баннери каналтон дигар мешавад. Дар инҷо описание метавонед камтар короткий ссилкаҳо монед. Барои ин мегузаред. Пешакӣ бояд ки шумо маълумотро пурра карда дар инҷо тексти тайёрро бояд ки шумо алка тайёр карда монед. Ман дар инҷо тексти тайёр карда мондам. Баъд мегузарем описание канал ба вставить мекунед. Шумо метавонед то 1000 калима иборат текст тайёр карда ба ин описание канали худ ҷойгир кунед. Сохранитро пахш мекунем. Баъд дар инҷо описание ҳам баромад. Инҷо конфиденциальность, не показать информацию о моих подписках, не показывать информацию о сохраненных плейлистах. Шумо метавонед инро масалан хомӯш кунед ё ин ки активне карда монед. Баъд вақте ки агар пурра шуд, ҳамаш маъқул шуд, шумо мегузаред дар поён видео ҳаст. Ҳангоми видео кардан шапки яъне баннери YouTube каналатон дигар шуд. Инчунин вақте ки дар инҷо описаниям ҳам маълумоте ки шумо он чӣ ки партофтед маълумот мебарояд. Баъд дар инҷо у вас нет пока видео. Создать пахш мекунед, загрузить видео. Шумо метавонед ҳам shorts вариант тартиб диҳед ва инчунин загрузид видео. Shorts вариант ин коротки як намуди TikTok монанд видео ҳаст ки миқдораш хато накунам то 3 минут аст. Лекин дар инҷо видео шумо чӣ қадр ки масалан тавонед загрузка карда метавонед. Аз инҷо вариант он чӣ ки ба шумо маъқул аст тайёр карда мондед. Масалан манин видео желательно он чӣ ки худатон вариант видео снимать кардиктон. Далее шумо бояд ки вақте ки далее написать кардед, бояд ки добавить название. Чӣ гуна тартиб додани YouTube канал бо воситаи
телефон. Загрузить. Mana анакну бени. Дар инҷо чикар ки достед мана местоположение. Инаш ба намерестон местоположение. Открытый доступаш меистад. Бояд ки касе ки масалан амин чи он чи ки ман дар инҷо сухан кардед, бояд ки вақте ки аминро запрос медиҳанд мебарояд. Открытый бинобар ҳамин доступ бояд ки бошад. Мана инҷанда открытый доступ аст. Доступ ба ссилка ҳаст. Ограниченный доступ аст. Шумо албатта инро ба открытый доступ мемонед ва загрузить пахш мекунед. Мана чикар ки дар инҷо нишон дода шудааст, видео загружается и скоро появится в библиотеке. Ҳамин тавр шумо метавонед баннери худро ва инчунин видеоро ба YouTube канали худ загрузить кунед ва YouTube канали худ ба пеш баред. Агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк гузоред, ба ин канал подписка шавед ва ба ҳама барори кор ва рӯзи хушро хоҳонам.